Бародарони азиз, KFC, KFC, KFC. Ма ма. Ма намекунам. KFC тоҷикӣ. Касе ҳастем дар ҳамҷа шудагӣ. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам бародарҷон, барои пешрафти кори мо банда Раҳимҷон як лайк, як комментария дареғ надорен. Шояд ки дар рафти навори мо бародарон ягон чи камбудӣ, ягон каму косагӣ боша, лек ма ба хотири бародароне ҳастам ки ана ҳамин хел наворои хубу ҷолиб мефурашон пешниҳодшон кунем, ба ҳамон хотир кардасем бародарҷон. Ранги сари кал қисми дуюм. Не хел мегирем мирғади. Хоп. Таджикский KFC бародарон. Ана субҳоналлоҳ, ризқу рӯзӣ рафт. Оча олича ҳардуш як ку рафтем. Раҳим Продакшн. Маркази хизматрасонии Зиёрат Шоп ҳамарӯза аз соати 9 то 12 шаб бо вақти Москва бо доруҳо ва ҳиҷомаи худ дар хизмати шумост. Аз ҷумла ҳар гуна мазҳо барои устухондарду подард ва инчунин доруҳои туркӣ барои простата, дору барои резондани кирми ишкам ва равғани моҳӣ барои рӯшноии чашм. Аз фирмаи Арабианмед ва Суннамед ҳар намуд алафҳои гиёҳӣ бо асал омехта шуда, доруҳо барои бисёре аз дардҳо, ҳар гуна собунҳо барои доғҳои рӯ ва дастҳо ва инчунин шампунҳо аз фирмаи Тричап барои нарехтани мӯи сар ва инчунин хушбӯиҳо аз давлатҳои араб ва туркиё бо номи Шайху Шуюх. Умедворам, ки ба шумо иншааллоҳ ки писанд меояд. Умуман мо кӯшиш мекунем, ки барои шумо маҳсулотҳои беҳтаринро пешкаш кунем. Барои тамос ба рақамҳои боварӣ иншааллоҳ ки дар тамос бошед. Боқӣ дар амони Худо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, умедвор ҳастам тансиҳату хонобод ҳастем. Имрӯз қати Абдуллоҷон тасмим гирифтем, ки барои шумо KFC очагӣ ва ачагӣ, KFC тоҷикӣ қишлоқӣ мекунем. Ана бачаи ман места, ҳозир мо барои шумо пешниҳод мекунем, ки барои KFC кардан чӣ кор мекунем. Бародарони азиз, ҳама каса мерем, анам хел оста оста меем. Бародарони азиз, ҳам анам хел. Ана бародарони азиз, KFC, KFC, KFC. Ма ма. Ма намекунам. KFC тоҷикӣ, ай мирғи тоҷикӣ бародарони азиз. Ҳозир рост мерем KFC кунем барои шумо. Ина. Ана бародарони азиз, ина ҳамроҳи Абдуллоҷон омем ва шахсан аз шумо бародарони азиз наздиктар бием. Бародарҷон, касе ҳастем дар ҳамҷа шудагӣ. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам бародарҷон, барои пешрафти кори мо банда Раҳимҷон як лайк, як комментария дареғ надорен. Шояд ки дар рафти навори мо бародарон ягон чи камбудӣ, ягон каму косагӣ боша, лек ма ба хотири бародароне ҳастам ки ана ҳамин хел наворои хубу ҷолиб мефурашон пешниҳодшон кунем, ба ҳамон хотир кардасем. Бародарҷон, шояд ки ягон камбудӣ дар мо боша, узри зиёд бародарон, лек то охири барнома тамошо кунед ҳатман. Умедвор ҳастам, ки ҳамин барномаи морам дастгирӣ мекунем. Бародар будани ва апаву хоҳар будантона ба ҳар як анамо шермардое ки ҳастен, ба бародаратон Раҳим пешниҳод мекунем. Ана мерем, нигоҳ кунем, стили навай, ранги сари кал қисми дуюм. Не хел мегирем мирғади. Хоп. Таджикский KFC бародарон. Ана ако сар мекунем барои шумо, бародарон азиз. Ина марҳамат. Ана бародаро, то ҷое ки ман медонам, ҳамиёра дута мекунанд, зиёдтӣ не, дута мекунанд. Ине хел мекунанд қаната, ине ҷои ине хел дута мекунанд бародаро. Леки боварӣ дорам, ки интересный мешавад. Дар барфии Тоҷикистон, ки дар 13-14 соли охир и хеле барф, и хеле чиз набуд. Навори якма кардам, якда модар зан зада, ай ғарибӣ гиря карданд, ки Раҳимҷон, гуфт, қурутобира ки кардӣ, гуфт, бовар ки, гуфт, 10 сол, 15 сола омадагӣ нестем, гуфт. ҳамин қадаре ки ранги ҳамин як чизе ки дам мекуна, ҳозир як сӯзан мезаниш, як пуфа ки дам мекуна, трақас мега, мекафа, мега ҳамхелӣ шудем. Ҳарчанд ки мега ҳамин помидор, ҳамин фатир, ҳама чизро дар ҳамиҷа мекунем, лек бӯи ватан, анами замини ватан, ҷое ки хуни нофи мо рехтагия, мега агар миллиона битанад ба як порча, ба як порча хоки ватан намебурад бародаро. Не ки дар ҳақиқатан рост мега, нафарое ҳастанд ки 10 солаҳову 5 солаҳову 20 солаҳо ай ғарибӣ омадагӣ нестанд. Худованд ҳама соқ саломат бия, бародарони азиз. Иншааллоҳ ки умед дорем ки ҳама соқ саломат меян, бародаро. Ҳамин хел. Бародарҷон, як чиза тайёр кардем, переправа, барое ки дар дуруни об медозем, ҳамин косада ҳамира камтар мемонем, маҳкамаш мекунем, дараша 10-15 минут неста. И переправа любой намуд дораҳо, дар бозор мера, барои хешет, барои додар, барои акат, барои хоҳар, барои ҳама ҳам касе мардими фархоре тамоми ҷо дамхеласа, чуп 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 мегира, салафона пур мекуна, як пансмаш мети бародар. И ҳаму хеле ҳазор як майда чӯида мо медозем, як қошиқша ина бародаро, ина. Баъд аи намаки Муминобод московский бародаро, ина ай медозем. И ба хотири бародарони ғариб, ина иш ба хотири хеш таворо, иш ба хотири худат бародар, ки комментария менависӣ, дар ҳаққам дуо мекунӣ. Бас ишана бародарҷон, ана ира дар иҷа мемонем. Рехтани об дар чинӣ, яъне коса, бародаро, мешавад. Ношкӣ, бародаро, аввал ношкиро медозем, ҳамаи ношкира ана шид. Ана ки рехтани маҳсулот дар дуруни ношкӣ. Анаи майдачӯдои ташам барои тезак омаданаш меса, бародарҷоно. Як лаҳза на ба ин мекоҳимаш, ки ҳамин гӯшто таъми хича биёва, мақсад маззаи ҳамин переправара бикаша, бигира, бародаро. Ина як 10-15 минут места. Ана бародаро, барои шумо як сюрпризи дигар. Дар навори пешина гуфтем, ки Раҳимҷон, чӣ бо ҳамон ваъдаи кардагӣ нестай? Рафтем. Ина ки хит кард, ина ки хит кард, бародаро, дар комментара бинависанд номша, дар комментара бинависед кучия, бародаро. Ана ака ҳозир мебинем, ира компоти очагӣ, оличагӣ мега, оча, олича, ҳардуш як ку. Рафтем. این دل بیمار را ببین، خزان شدم در غریبی، اوچه چشمی چار ما ببین، اوچه حالی زار ما ببین، این دل بیمار را ببین، خزان شدم در غریبی، اوچه چشمی چار ما ببین. Ҳай дар бузургӣ бумбурум очае. Худованд ҳамаи модароро нигаҳбон бошад. Шахсоне ки бародар модар надорем, Худованд ҷои модартона ҷаннат бигардонад. Дар навори пешина чандин нафараш навист, ки 10 солай, 12 солай, 5 солай модар майда шудагин. Бародаро, ма хоки пои Модари ҳар як кадоми шумо бошам бародаро. Лек боз мегӯм ки ҳар касе ки модар дорем, вақт дорем. Барое ки биҳишт дар зери пои модаронай. Шумо агар биҳишти Аллоҳро бихоҳед, якум хизмати падар модара кунед бародарҷон. Иншааллоҳ ки ояндатон хуб мешавад. Ба хотири шумо бародарони азиз, иншааллоҳ ки Худованд ҳамамона нигаҳбон бошад. Компоти очагӣ дар пиёлаи тоҷикӣ, банкаи яхдор. Бародарони азиз, алоҳумони мо Эҳсонҷон. Эҳсон, сар мекунем кура. Бародарони азиз, 15 минут ина истод, тезовай мо ина. Дар дурун ба он хотир буд ки чикор кунам, бикаша бигирам, чӣ қадар ки агар ба мазагиша бигира, ҳамин ҳисоби приправа ба маза мешавад. Ана бародарони азиз, дуюм рецепти мо тайёр кардани гарсуз. Яъне якта тухми хонагира медозем. Ана вақти тухми хонагира дохтем, ана бародаро, ин чиста тоҷикия бародаро, ина. Ана ҳамин чиста тоҷикӣ таравоиро мемонем, ира ина тухма ҳати ҳамин мекоем. Аввал хуб мекунем. Ана бародаро, дохтани орд. Ана. Ана. Ҳамира чӣ қадар мекоем ки ордаш қати ҳамин гарсуз шавад. Ҳо гарсуз мекунад хонадаку тухми гардакӣ ворид. Ана бародарҷоно, ин тайёрай. Фақат аин мегирем. Ина бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Иншааллоҳ ки бояд чизи хуб шавад. Бародарҷон, ина тайёр карде. И пушакҳои тоҷикия як бор гӯш мети, дигар худш медавад. Ана ака баъд ай орда тар мекунем, рост дегда меравад. Рафтем бародаро, дега дар гирондан. Бародарони азиз, иншааллоҳ ки аллоҳи мо маҷбур дар гирифт. Ина як дег, ина ду дег. Ана бародар. Иншааллоҳ ҳар чиз боша набоша, бародаро истироҳат кунанд имрӯз. Ана бародарони азиз, руған. Ана бародарони азиз, сар мекунем ай дуруни гардоб гирифтани ина кеф сира. Ана ида медозем, ина хеле мекунем. Дидем бародаро? Ана и хеле мекунем. Ина метакем. Бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Ана ана бародарҷоно, ана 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 бародарон, ин тарзи дуруст кардани кефши ҳархӯрӣ. Ана бародарон, ҳозир мебинем ки иншааллоҳ кефсии мо чӣ хел омад бародарҷонон. Ҳай ҳай, субҳоналлоҳ, аҷоиботай. Ҳозир ҳамаша мекунем, баъд мазаша мечашем. Иш кам ка хунук шавад, ҷӯши бадай бародаро. Ана ҳозир руғана мебинем. Ана бародарони азиз, ана ин дар ҳақиқатан кефси шид. Ина суб сирхати беҳтарин. Ана бародаро, иншааллоҳ ки ина это таджикский кефси. Бародаро, дега нигоҳ ки чӣ хел шид. Азиз, ина иншааллоҳ ки субҳоналлоҳ, ина аҷоибот шид. Боз ягон таж меғалта дар анҷа бовар ки изо мекашем. Ана ана субҳоналлоҳ, ризқу рӯзӣ рафт. Ой! Ана алҳамдулиллоҳ. Ина бародарони азиз, айзимин шамги дар ҷамон баъд ман мекунамш. Меҳнат кардагем, меҳнат шараф мега бародарон. Ана бародарҷони азиз, Чӣ хеле ки барои шумо гуфтем, бародар, дегмон сиях омад, худмон сиёҳ омем, дастмон ҷазир омад, ҷомон ҷазир омад, бародаро. Лек ман боварӣ комил дорам, ки ҳамаи мардими қишлоқ ҳамин хелам, бародаро. Ҳар як чиз аз ҷониби Аллоҳ, бародаро. Ягон камидошу бахшиш ҳар нафаре ки дар инами 1000 кас, 800 касе ки дар эфир, бародарҷон, як бор стоп ки як талай камиҷа бугу: «Раҳимҷон беҳтарин». Бо ман ҳавасманд шавам, бо ягон чизи хуба пешниҳоди шумо кунам. Ана, бародарон, ира KFC тоҷикӣ меган. Ҳозир як чиша мечашем ку, чӣ хелай. Бародаро, аҷоибот. Фақат дар комментария бинависед, ки баъди ин навор мо чӣ пешниҳоди шумо кунем. Бародарҷоно, мо ба фикри шумо навораи хубу ҷолиба пешниҳоди шумо кунем. 1000 нафар, ҳазор раҳмат ба он нафароне, ки дар эфир дар ҳаққи мо дуо кардем, дастгирӣ кардем, лайк монде. Худованд дастотон дарда набинад. Ба шиламсия чиламчия чӣ боша, лайк афзал, бародарҷон. Ман дар чӯтон бубарам, ки Абдулло дигар дорай. Хайр, бародарҷон, и KFC не, ба акрашка KFC ки бира, ҷонам, қурбона чава. Ира би, ай и худаш, бародар, KFC тайёр. Ай нигоҳ намегиреза. Биё, як ба як мезани мана, нигоҳ, ина иҷа даим, биё, мезани. Бирафт KFC, бародар. И ба хотири шумо буд. Я лайка касе ки дар эфир, бародарҷон, дареғ надорохи, бародари худатам, лайк авҷа ба дӯстут, ба рафиқат рое ки KFC тоҷикӣ барои шумо. Хайр, дӯстони азиз.